дар вилояти Суғд давраи манъи моҳидорӣ ба итмом расид. Аз ин пас сокинон ва дӯстдорони моҳӣ метавонанд бидуни мушкилӣ ба моҳидорӣ машғул шаванд, зеро марҳилаи тухмгузории моҳиҳо ба итмом расидааст. Аммо дар давраи манъи моҳидорӣ натиҷаи амалиётҳо нигаронкунанда боқӣ мемонад. дар давоми беш аз 2 моҳ 339 маротиба амалиёти фаврии нозирони муҳити зист қонуншиканиҳоро ошкор кард. баҳри ҳифзи захираҳои моҳӣ дар асоси фармоиши раиси кумита ҳамасола фармоиш бароварда мешавад. дар соли ҷорӣ бошад, дар асоси фармоиши мазкур ҳамагӣ 339 маротиба дар ҳудуди вилоят дар обанбори баҳри тоҷик ва сирдарё аз ҳамин геси нерӯгои барқи оби баҳри ваи қайроқум сар карда то обанбори фарҳод, тарафи баҳри тоҷик бошад то болооби обанбори баҳри тоҷик то минтақаи руслаи шаҳри канибодом ҳамагӣ 339 маротиба амалиётҳои фаврии шабонарӯзӣ аз тарафи нозирони сарраёсат ва шаҳру ноҳияҳо гузаронида шуд. дар давраи манъи моҳидорӣ сокиноне ки дағалона қонуншиканӣ карданд дастгир шуданд. онҳо 2 нафар буданд ва нисбаташон парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. масъулин мегӯянд дастгиршудагон сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буданд. дар минтақаҳои гуногуни дарёи Сир ба сайди ғайриқонунии моҳӣ бо тӯрҳои моҳидорӣ ва вентили барқии моҳӣ ба даст оварданд. 2 нафар ки бо шасти барқӣ яъне электроудочка бо моҳидорӣ машғул шуданд дар минтақаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дарёи Сир минтақаи Сумчак бо ин кирдор машғул шуданд. шаҳрвандоне ки бо шасти барқӣ бо моҳидорӣ машғул буданд албатта шабонакӣ дастгир карда шуданд. шабона инҳо обаромадӣ буданд, саҳар яъне соати 3 дастгир кардем ва шаҳрвандон дар алоҳидагӣ бо моҳидорӣ биромада буданд. ин 2 нафар бо кирдори худ дар давраи манъи моҳидорӣ зарар расонданд. мувофиқи хулосаи раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд зарар дар натиҷаи сайди наздик 20 сар моҳӣ 952 сомонӣ ҳисоб карда шудааст. нисбати сокини 27 солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. чунин парванда нисбат ба 2 нафар буда дар маҷмӯъ дар давраи манъи моҳидорӣ 10 парванда боз карда шудааст. дар натиҷа 339 адад санади аз назаргузаронӣ, 74 адад протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. шаҳрвандоне ки дағалона қоидаҳои моҳидориро дар давраи манъи сайди моҳӣ вайрон карданд, яъне бо истифода аз тӯрҳои моҳидорӣ шумораи зиёд сайд карданд, ҳамагӣ 10 адад мавод нисбати онҳо тартиб дода шуда барои андешидани чораҳо ба прокуратураи вилоятӣ пешниҳод карда шуд. инчунин дар ҳамин 10 ададе ки мавод тартиб дода шуд, дар дохили он 2 адад мавод нисбати шаҳрвандон тартиб дода шуд ки ин ҳам бошад бо воситаи махфии оммавӣ шасти барқӣ мегӯянд электроудочка боздошт карда шуд ва маводҳо тартиб дода шуда ба прокуратура пешниҳод карда шуд. бо аҳолӣ 54 маротиба корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда аз тарафи шаҳрвандоне ки ба обанбор тӯрҳое гузошта буданд аз об бароварда шуда бо тариқи сезонида несту нобуд карда шуд. дар вилояти Суғд дар давраи манъи моҳидорӣ 130 адад тӯрҳои моҳидорӣ мусодира шуда безарар гардид. дар ин давра зарари 10 парванда ки тартиб дода шудааст 12376 сомониро ташкил медиҳад. ҳоло фармоиши манъи моҳидорӣ бекор карда шуд. аз ин пас сокинон метавонанд бидуни мушкилӣ моҳидорӣ кунанд. гузориши Мафтунушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.